чия телефон дар ҷа худаш тоқ қайсои бо ягон легендаи тоқа места. барое ки брат ин модел камёфта. Атаги нархи ҳозираш чанд сима? я нархи асосии Шакаҷон 26500 рубла некида намефурӯшем брат. Интересно. Биё ҳамин 50 та метавонад амира мегирем. модел историяш гандаи бад гузаштагия қариби 151 давлата гузаштагия бад ба ин магазини моро омодагия. 90 та. пешниҳоди хуб кардена кане ки мутаассифона бахшиш фурӯхта наметавонем модела. гӯш кӣ радной ман аслан айфон харӣ омадагиам нек ман дар ҳамин модел ганда махқул шуд биё 150 та метавонам мегирем мерам. хуб гап нест ака мефурӯшам ман розӣ. раҳмат обод бошӣ. бо мегӯянд ки Samsung намерава.